аммо дар баъзе роҳҳои байнидеҳавие ки рафтуои мошинҳо зиёд аст, таъмири охирини роҳро сокинон ёд надоранд. Масалан, роҳҳои байнидеҳавӣ ҳудуди ҷамоатҳои Қаратоқ, Навобод ва Ҷура Раҳмонов ки шаҳрвандон аз ҳамин роҳ бештар истифода мебаранд, солҳост ки таъмирталаб асту масъулин барои таъмири он то ҳанӯз нақшаи муайян надорад. ин раҳоя бардошта баъд асфалт кардан дар кор. ҳамун вазбини катоко қати ина ҳамун катит карда баъд асфалт кардан дар кор. роҳҳои мо аз даври иттиҳоди шӯравӣ аз соли 88-89 то ҳодир ягон деюм ягон идораҳои давлатӣ ягон таъмирот нагузарондад. раҳҳо бениҳоят шароиташ гашта нуазнин. мошинҳо дар 4 бор мерим мебинем таъмирталаб мешавад. раҳҳо бисёр пасту баланд, лой, чукор, як касали беморӣ то больница рафтана таъҷилӣ рафта наметавонем. маҷбур ки бо ҳамин каси якум дуюм оҳиста равем. мерам мебинем дар ҳамин ҷо меге ки дар дарни як угур куфта бошӣ абгор мешавем. раҳҳо мана дар ҳамин ҷо гашта намешуд. мо ба пули ҳамин мардуми худ ҷамъ кардем, раҳҳоро обод кардем дар ҳамин 4 раҳая. масъулини муассисаи роҳсозии шаҳри Турсунзода вайроншавии роҳҳои байнидеҳавиро бар дӯши хоҷагиҳои деҳқонии шафати роҳҳо ва мошинҳои гаронвазн бор мекунад. мана нигаҳ кунед, мана ҳама хоҷагӣ деҳқонӣ шуда рафтаги. ҷувора бинед, ҷувор пурай ов куҷо равад? ҷувора мековад, бо лаби раҳ да мефартоянда. ин раҳ бузург аст. ки гуноҳкор асфалт пуш вақти саюз ба кардаги 87 кардаги ме. лекин мо бандаи мусулмон бояд ина маҳкам қабем дохе. мана ҷувора чида намекавад, чида ман аҳвола бинед. ин ҳамун ҷувора усунтар гиранд. мана ина усунтар ин чӣ гапа? ин ҳама куҷо равад ов? баъд деву ремон намекунад, ҳукумати ёрдам намекунад. хоҷагоҳи хурди деҳқоние ки имрӯз дар назди роҳҳои байнидеҳавӣ ҷойгир ҳастанд, аз тарафи масъулини ҷамоат, аз тарафи мутахассисони ҷамоат ки бевосита бо хоҷагоҳи деҳқонӣ якҷо ҳамарӯза дар ҳамкорианд, пурра тавассути мактуб огоҳ карда шуданд оиди тоза намудани ҷойборҳои ҳудуди хоҷагии деҳқониҳо буда. ва имрӯз аксарият хоҷагоҳи деҳқоние ки вазифадор шуданд баъд аз гирифтани ҳосили тирамоҳӣ шурӯъ мекунанд дар фасли зимистон барои корҳои ободонӣ ва тоза кардани ҷойборҳои ҳудуди хоҷагии деҳқонӣ. дар ҳақиқат дар чанд деҳае ки мо он ҷо наворбардорӣ кардем, роҳҳо пурра вайрону валангор гашта аз давраҳои иттиҳоди шӯравӣ рӯи таъмирро надидаанд. агар ин роҳ роҳи ҷамъиятӣ бошаду ҳама аз он истифода баранд, пас таъмиру таҷдиди он низ кори дастаҷамъӣ мебошад. дар ин масъала масъулини мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва идораҳои роҳсозӣ танҳо бояд ташаббускор бошанд, зеро дар аксари минтақаҳои ҷумҳурӣ чунин роҳу ҷоддаҳо ба воситаи ҳашарҳои умумихалқиву ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ таъмиру таҷдид карда мешавад. то чӣ андоза масъулони шаҳри Турсунзода ташаббусро ба даст мегиранду ин мушкилиро бартараф мекунанд, вақт нишон хоҳад дод.